салом дӯстон, мо чун ҳар вақта тозатарин хабарҳои футболиро аз дасти аввал бароятон пешкаш мекунем. Дасти аввал ва бо эътимодтарин хабарҳои футболӣ албатта журналисте аз Италия бо номи Фабрицио Романо аст. Ин навбат ин хабаркаши чаққон аз иваз нашудани мураббӣ дар МЮ мегӯяд. Чӣ тавре пештар ҳам эълон карданд, Манчестер Юнайтед қарор кард ки Эрик тен Хагро аз вазифа ҷавоб надиҳад. Ба хиёлам пирӯзии финалии зидди Ман-Сити ахиран дар радифи ҷоми Англия боз ба мураббии голландӣ дар Олд Траффорд ҷони дубора бахшид. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳими футбол чун ҳар вақта аз видеои навбатии мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Евро 2024 ба наздикӣ сар мешавад ва моро то рақобатҳои беҳтарин мунтахабҳо дар майдонҳои Олмон интизор аст. Дар кушодашавии турнир соҳибони майдон Шотландияро месанҷанд. Венгрия қувваи худро бо Швейтсария месанҷад. Дар гурӯҳи марг Испания рақобат мебандад бо Хорватия, Италияро вохӯрӣ бо Албания интизор аст. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Чӣ тавре Романо хабар медиҳад, айни ҳол ҷонибҳо оиди тамдидкунии шартнома бо Эрик тен Хагро гуфтушунидҳоро оғоз карданд. Ин мураббии 54-солаи голландӣ баъди худнишондиҳии хоса дар Аякс моҳи апрели соли 2022 ба МЮ омада буд. Равшантарин корҳое ки ин кали зирак аз аввалин фурсатҳои буданаш дар Манчестер анҷом дод, худи легендаи ин тим Роналдои бузургро бо англисҳо душман кард. Дар натиҷа албатта Роналдо баъди интервюи пуралам ба Пирс Морган роҳ ҷониби Арабистони Саудӣ пеш гирифта буд. Ҷанҷоли дигари баъдӣ бо иштироки Тен Хаг албатта ки бозингари пурарзиши дигар Ҷейден Санчоро дигарбора ба ғарибӣ бурд. Баъди ин барои Тен Хаг ҳарчанд бозингарони 70 миллиона дар хатти пеш ҳам хариданд, вале мавсимро бо ишғоли зинаи чорум дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо ва зинаи ҳаштум дар Премер Лигаи Англия ҷамъбаст кард. Вале бар замми кулли ин натиҷаҳои корношоям ва рехтани борони танқидҳо тори сари калаш роҳбарияти Юнайтед ӯро аз кор ҷавоб надод. Зеро дар охирин бозии мавсимӣ зидди дастаи Гвардиола интиқомситонӣ карда тавонист ва ҳамчунин Юнайтеди солҳои охир бечораро соҳибҷом кард. Як ҷоизаи дигари Тен Хаг албатта ки ҷоми Лигаи Англия дар мавсими 2022-23 аст. Аз ҷониби дигар мумкин ин қарори дуруст ҳам бошад, зеро пайдо кардани мураббии мувофиқ барои грандҳо ҳам мушкил шудааст. Худи Баварияро бубинед ки ахиран аз ночорӣ ба компанӣ зор шудааст. Реал Мадрид бошад баъди нуқта гузоштан ба саргузашти беохири Мбаппе ба Мадрид қарор кард ки андак савдоам кунад. Чеҳраи асосии қобили фурӯш барои Бланкос Ферлан Менди аст. Дар дастаи Фло Перес баронанд ки агар дастаи мувофиқ бо нархи таби дилашон ба бозор бароянд, пас онҳо тайёранд ки Ферлан Мендиро аз даста ҷавоб диҳанд. Ба хиёлам ин дифоъгар аз заифтарин нафари дар миёни қавитаринҳои тими шона аст. Ё ба қавли худи мадридиён, ӯ то ҳол нерӯи худро ба қадри кофӣ нишон надодааст. Мавсими қаблӣ Менди 38 маротиба дар ҳамаи мусобиқаҳо урди майдон шуд ва як гол ҳам задааст. Дифоъгари самти чапи 29-сола ки дар бозор 22 миллион евро нақд дорад, аз тобистони соли 2017 боз дар Реал аст. Ӯро нахуст бар ивази иҷораи 5 миллиона аз Лион овардан ва баъдан тобистони соли 2019 дар ивази 49 миллион евро пурра харидорӣ карданд. Дар сурати ба фурӯш рафтани Менди ин тобистон дар мавқеи дифоъгари самти чап Реал Франк Гарсияи ҷавонро дорад. Ин ҷо ба таври 100% гуфта намешавад ки Гарсияи ҷавон ба пуррагӣ ин мавқеъро маҳкам карда метавонад. Вале дар сафи шоҳона ҳастанд дифоъгарони дигаре ки на танҳо дифоъкории асиланд, балки голҳои муҳими тақдирсоз низ ба самар мерасонанд, ё ин ки метавонанд Алфонсо Девисро аз Бавария биёранд. Аз дасти Реал ҳамаи чиз меояд. Баъди ҷанҷолҳо дар Боруссия Дортмунд миёни бозингари собиқадор Матс Хуммелс ва сармураббии даста Эдин Терзич ахиран номи нафари зур маълум шуд. Ҷанҷолҳо дар дастаи Дортмунд боиси омон шуданд ки расман Боруссияи Дортмунд оиди рафтани Эдин Терзич аз вазифаи сармураббигӣ эълон кард. Терзич гӯё аз бошгоҳ хостор шудааст то шартномаи ӯро қатъ намоянд ва роҳбарияти даста ҳам хоҳиши ӯро рад накардааст. Оқибати ҷанҷолҳои дохили дастаи ба он расонинданд ки сиёҳу зардҳо айни тобистон бе
мураббӣ монданд. Дар омади гап Эдин Терзич ҳам қарори рафтанаш аз бошгоҳи олмониро чунин тавр шарҳ дод. Аслан вақти рафтанаш Терзич бештар дар бораи муҳаббати беандоза ба ин тим ва мушкил будани тарк кардани он сухан кард. Мураббӣ мегӯяд ки қарори рафтанашро ҳанӯз баъди финали Лигаи Чемпионҳо дар Уэмбли баровардааст. баъди 10 соли кор карданаш дар Боруссия, албатта ки барои Терзич рафтан ҳам барояш ниҳоят мушкил гардид, вале ӯ дар номаи хайрбодӣ фақат атрофи масъалаҳои мусбӣ ҳарф задааст. Дар охир бошад Терзич гуфтааст ки хайр намегӯяду, фақат то боздид гуфтааст. Яъне ин маънои онро дорад ки баъди рафтани нафарони норозӣ ба тим хоҳад баргашт. Ин мураббии 41 сола нафаре гардид ки аз овони ҷаҳонӣ шомили гурӯҳи мухлисони занбурҳо буда баъди гирифтани ҷоми Олмон Дортмундро ба финали Лигаи Чемпионҳо баровард. Агар гапҳои ҷанҷолӣ буданаш бо Хуммелс рост бошанд, пас солҳои охир аз камшумортарин ин қазияи футболие мешавад ки авторитети лидери даста новобаста аз дастовардҳои мураббӣ тамриндиҳандаи асосиро аз кор бекор мекунанд. Пас маълум мешавад ки ғайр аз Месси ва Роналду, Хуммелс ҳам қудрати дигар кардани мураббиро дорад. Дар омади гап як ҷанҷоли дигари лавзӣ миёни лидерони дастаҳои муқтадир дар сатҳи мунтахабҳо сар зад. Нафари зур дар финали ҷоми ҷаҳон 2022 дар Қатар албатта аз суханҳои Мбаппе ба ғазаб омадааст. Собиқ ҳамдастаи Месси бошад рӯи рост сатҳи футбол дар Амрикои Ҷанубиро танқид карда гуфтааст ки он ҷо назар ба Аврупо футбол зиёд рушд накардааст. Ҳамчунин ноиб қаҳрамони ҷоми ҷаҳон 2022 илова кардааст ки барояш Евро беҳтар аз ҷоми ҷаҳон аст. Дар посух ба чунин суханҳои танқидӣ ба Мбаппе, шефи футболи амрикоиён ба қавли мухлисони Месси посухи дандоншикан додааст. Месси гуфтааст ки Евро сабқати мушкил аст, вале шумораи қаҳрамонҳои ҷаҳон аз Амрико ниҳоят зиёданд. Ӯ ҳатто дастаҳои ғолиби чемпионати ҷаҳониро ҳам номбар кардааст. Акнун мегузарем ба таҳлили суханони ду афсункори собиқи гранди Парижӣ. Ин ки Мбаппе аз сатҳи баландтарини рушди футбол дар Аврупо гуфтааст. Комилан дақиқ аст, зеро шумораи дастаҳои иштирокчии ҷоми ҷаҳон аз Аврупо мудом зиёд аст ки ин ҳам аз сатҳи болотари рушди футбол мегӯяд. Мбаппе инчунин Евроро мушкилтарин аз ҷоми ҷаҳон номидааст ва ин ҷо албатта ки метавон андак ба шубҳа рафт. Месси бошад дастаҳои ғолиби чемпионати ҷаҳониро мисол овард, вале агар аз рӯи дастаҳо ва ҷоизаҳои қаҳрамонии Аврупо бигирем, дастаҳои ҷаҳонӣ кӯҳан албатта холҳои беҳтар мегиранд. Агар се дастаи Амрикои Лотинӣ дар умум 10 ҷоизаи қаҳрамонӣ доранд, дар Аврупо фақат 2 мунтахаб 8% моли худ карданд. Хулос ки дар даъво ва ҷанҷолҳо ҳар кас аз ҷониби худ ҳақ буда метавонад. Вале дар умум агар баҳо диҳем, аз миёни намояндагони Амрикои Ҷанубӣ баъди соли 2022 танҳо Аргентина ба гирифтани ҷоизаи қаҳрамонӣ даст ёфтанд. Дар дигар ҳолатҳо бошад аврупоиён шефӣ карданд. Аллакай соли 2014 Бразилия дар замини хеш аз олмониҳо 7 гол хӯрда буд. Ба ҳамин тамом бори дорам ки ҷудкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.